рамазон ва ҳар яке шумо муборакбод бошад ва бигзор ҳамаи гуноҳҳои моро аллоҳи меҳрабон дар ана имрӯз бубахша ҳидоят мумкунад дар роҳи рост дар ҳаққи ҳамаи мардуми ғариб алал хусус худман ки дар федератсияи Россия ҳастам дуогӯ ҳастем бародарон. ина аввалин рӯзи рамазона нигоҳ кунед дар чӣ қадар барфӣ гузаронидем. касе дар Москва бошад мефаҳмад. дӯстони азиз, ина паррандаҳо хурдесанд, барф задесай. иншааллоҳ худованди аллоҳ, худованди меҳрабон дар болои сар дидесай хизматҳо корои бисёра кардем. акай хайриддинам навораш бегаҳ мебурояд тоҷикистон роӣ карданаш. аэропорта роиш кардем, бегаҳ навораш мебурояд ай баленса гирифтан ҳамаш иншааллоҳ мебинед. дӯстони азиз, ҳоли мо ҳамиҷа даем як кампер корубор буромадем. ҳозир тарафи бозори фудсити мерем. тарафи бозори фудсити ку буфаҳмем кадом метро дай план дорем ки насиба намусу бурем. тарафи бозори фудсити дӯстони азиз, ина ҳозир мо дар южни метрои южнида қарор дорем. ҳейнеҷа ина ҳаст барфа бинед дӯстони азиз. вот ҳамаи пай зиндагӣ унҷа метрои ҳозир мерем медроем. ина площадка нигоҳ кунед ки кӯдако бозӣ кардесанд. садовод аймо чанд қадр дур мемона бозори южни? садовод дури бад мемона барвақтарак рафтанак. садовод дуртарак мемона. ҳозир вай метрои южни мешинем, вай мерем бозори фудсити наздиктар будамонда. иншааллоҳ меон дӯстони азиз, хонаи любой тат худо тинҷи рафта як вақти муносиб ҷидо мекунем. хонаи ҳар як кадом меом, ҳама касаи яллайкира биҷахен, дигарон бидроянд бинан аҳволи мо бохабар шаванд. чира гуфтанем бегаҳ соати ба вақти Москва соати 16:00, ба вақти Тоҷикистон соати 18:00 видеои ай морг буровардани акай хайриддин, суханронии зани дуюми акай хайриддин, зане ки дар федератсияи Россия нигоҳбинаш мекард, чӣ қадар маблағ ҷамъ шудагиай, чӣ хизматҳо кардагиай, суханои бисёра гуфтагиай барои нафароне ки саҳми худшона гузоштанд. иншааллоҳ пешниҳоди шумо мекунем, мебинем дӯстони азиз. ҳама каса бо диққат бо тамошо мекунем. бега ҳозир эфира кардем. ина Москва кай действительно ханакай диден ҷое ки доми мо зиндагӣ мекунем, ҳонаму дом болотаракай. ина ҳамаи пай зиндагиш рафта омадаесанд. фақат ҳозир мерем бародарони ҳазор раҳмат, бародарони тоҷик дар метро дидан дастгирӣ кардан. дина ба нафароне ки ай Москва афтодум саломи хидмат мерасонам ба акай ҷамшедҷон ҳоҷӣ, ба акай фарруҷон, акай раҷабҷон, акай зуҳур деҳқонбача, акай шамси ҳабиб, баддик шералӣ ва дигар бародароне ки моро пешвоз гирифтан дастгирӣ кардан дар реҷаи хизматшон дар мо расид. алҳамдулиллоҳ ай ҳар яки онҳо мо миннатдорем. худо насиб карда бошад хубиҳои ҳар як кадоми мо шумо дар номаи амол сабт мешавад. ина ҳазор раҳмат ба нафароне ки дар бурдани гурӯҳ чӯб кардани акай хайриддин саҳми худшона гузоштан, айҷа мурдаро равӣ кардан, нафароне ки ҷаноза кардан, ҳамашда ҳазор раҳмати калон. лекин якум рӯзи рамазонамо дар чанд градус барфӣ хунакӣ гузарондем. алҳамдулиллоҳ рӯзадорем ва ба ҳар як кадоми шумо гуфтанем бародарон ки рӯзи аввалан, рӯзи бахшишай. агар ягонтона хафа карда бошам узри зиёд, бахшиши зиёд банда бекам намешавад. фақат мехоҳам ки дар лабонатон ханда бошад, ҳама вақт хурсанд бошен, дар хизмати халқ бошен, дар корҳои хуб. ина инҷа бо ҷой магазинҳои тоҷикон медроем. Марина Людшова шумо омодагин садовод. акай хайриддина ҳо роҳӣ кардем мебега наворуш мебурояд. бародарон ҳамаи шумо дар миннатдорӣ баён мекунам. ҳамаи шумо дар ҳар яки шумо ки бисёр намедонам чӣ қадар дастгирӣ кардагӣ, кадомуд омадагӣ, ҳар як кадоми шумо да ки беҳтарин кора кардесен. иншааллоҳ привет акай раҳим. Россия чӣ хел? Россия аҷоибот ба ҳавои гарму сардаш, не ки
ҳавош фасони хушрӯ. метроша маҷдам. Ассалому алайкум ба ҳама мардуми ғариб. Аллоҳ ҳаматон ига бошад. Чӣ ба менависам ҷавоб намедиҳӣ? Манеҷа Юлдашева ина хондесам кун. Акай Раҳим ҳамшаҳрӣ будем. Суман Бузургзода Ҳазор Раҳмати Каллон. Зинда бошед. Дар кадом метрои? Метрои Южнида. Метрои Южнидаем. ҳозир айҷа рост мешинем. Бозори Фудсити. Кадом метро мерафта боша? Бозори Фудсити. Кёплистан. Кёплистан гуфтем оҷода. бачаҳо кӯиде дошт бародарони ғариб бишоян ай метрои Южни барои бозори Садовод рафтан кадом метро бишинем? насиба ҳакимова имрӯз ака харидина мебарем. Кёплистан бозори Фудсити будай. Кёплистан бегаҳ наворш меброя оварданаш Тоҷикистон наворш меброя мебинен ака харидина наворш иншаалло бегаҳ меброя. Саидали Яқубов биё Фудсида нигоҳ дорем. Иншаалло ҳозир мо бародарон ҳама каса ба бозори Фудсити ҳазор раҳмат барои нафароне ки дина меҳмондорӣ кардан қадр кардан. Ҳазор раҳмати капа калон. Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо дар бозори Фудсити вом мехӯрем ҳама каса иншаалло. Метрои Кёплистансия мерем. ина Южни метро мерем. ина метрои Южнида дромем рост мерем Кёплистан. яташ нависа ки Кёплистан дига Фудсити дига. Фудсити кадом Садовод рафтӣ? Фудсити Садовод дур мемонам бузург. ҳол мо Фудсити мерем бо уҷа мерем ага. фарқ надорад чӣ ба? Немезанем. دیدی؟ اینا метро Южный меброем рост. Тей. Ина. Аками, ака хадим. Фудсити Кёплистан намешинем. Яли намешинем, хуб тамошо мекунем, мебинем. Бачо, кадом метро бишинем. Русская возьму. Осторожно, двери закрываются.
Следующая станция Чертановская. Для вашей безопасности держитесь за поручни.